дуруд дӯстони азиз, имрӯз барои шумо мо аз боқлаҷон икра тайёр мекунем. Бисёр бомазза аст ва ҳамчун хӯроки хунук, хӯриши хунук ҳам ҳисоб мешавад. То ба охир канали моро тамошо кунед. азиз, ба дег каме равған мерезем. 2 қошуқ андозед бас аст, зиёд дар кор нест, то ки икраи мо равғанӣ бад наояд. Акнун сар мекунем, мози равғани мо гарм шавад. равғани мо гарм шуд, мо ин лаҳзаҳо боқлаҷонро меандозем. аввал боқлаҷонро меандозем. равғанро бисёри бад гарм кардан лозим нест. мо чӣ тавре ки гуфтем, барои он ки боқлаҷони мо кам равғанро ҷабад, аввал дар оби хунук мемонем. акнун боқлаҷони мо меистад ягон 3 дақиқа, баъд мезирбонем 3 дақиқа. акнун помидорро мерезем ва мекобем ки зирбад. Як 15 дақиқа мо мезирбонем. боқлаҷони мо боқлаҷонро зирбондем. акнун дигар пиёзу сабзию ҳамашро меандозем ва мекобем. азиз, икраи мо пухта истодааст. аловро пасттар мекунем вақте ҳамаи маҳсулотро рехтем. акнун навбати чеснок. аз ёдатон набаред ки чеснокро аз ҳама охир шумо ҳамроҳ мекунед. акнун метавонед ки намак, мурч, лавровый лист қатӣ кунед. он ки намак, мурч, лавровый лист андохтем, дӯстони азиз, даҳони дегро маҳкам мекунем ва аловро 1 мемонем, хеле паст меҷӯшад. дӯстони азиз, икраи мо тайёр шуд. ин икраи боқлаҷон мебошад ва икраи бисёр ҳам бомазза. ин ки хунук шид, инро шумо метавонед ки бо нон, бо хлеб, умуман ҳамчун хӯриши хунук истифода баред. бисёр ҳам бомазза аст. дар яхдон нигоҳ доред ва ба фикрам ки тез тамом мешавад, барои он ки маззааш бисёр ҳам, чӣ хел гӯям, як маззаи бисёр ҳам хуб дорад. бо иштиҳоитон бошед, лайк монед, ба гуфти бобои Мерган обуна шавед. худо нигаҳбонатон.